ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Инак то оғози бозиҳои олимпии Париж 2024 ҳамагӣ ду рӯзи дигар боқӣ монд ва гурӯҳи эҷодии телевизиони варзиш ҳоло сафар дорад ба Париж ва инҷо мо онҳоро гусел мекунем. Албатта бо сарварии Али Шарипов ҳамаи онҳо ба Париж хоҳанд рафт ва шумо ҳоло мусоҳибаи моро бо Али Шарипов хоҳед шунид. اینجا با سفر بی خطر علی شریفوف. تشکر زیاد، سلامت باشی. از کی مدال رو انتظار هستی؟ از جودوکاران عزیز و محبوب. خوب نقشه‌هایتون چگونه است؟ از یک بوکسیه که نامش مخفی است. شما گفت که چه نقشه داره تلویزیون ورزش چگونه میتواند تماشاگران خود رو با خبرهای نوین پیشکش کند بغیر از اون که گزارش‌ها میشوند؟ یک جهت فرق‌کننده سفر ҳайати мукаммал эҷоде аз он иборат аст ки имрӯз ҳайати чоргонае ки ба макони баргузории мусобиқот сафар бармегардад имкониятҳои техникӣ ва он таҷҳизотҳои муосире ки айни замон хеле рушдёфта ҳастанд аз макони баргузории мусобиқаҳо мустақиман мо метавонем ки робитаи худро бештар барқарор кунем. қаблан чунин маҳдудиятҳо мавҷуд буданд ки як гурӯҳи мукаммале ки буд сафарбар ба як навъи варзиш мешуд. алон ки дар бозиҳои олимпӣ инҷо бештару зиёдтар ки дар ҳар марказҳои асосӣ ва дар нуқтаҳои мушаххас мусобиқаҳои бештар баргузор мешаванд. будани ҳар як муҳаррир, ҳар як нафари рӯзноманигор дар макони сабт фикр мекунам ба нафъи кор хоҳад буд. оҷилият бештар мешавад. саломат бошед рӯи сафед. мо ҳам умед дорем ки варзишгоҳи тоҷикистон бемедал аз ин бозиҳои Париж 2024 бар намегарданд, яъне бо медал шумо бармегардед ва сазовори ифтихори мо ҳам хоҳад буд. саломат бошед. хуб инҷо ҳама гусел карда истоданд. خب روی سفید با شما